ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Шаби гузашта ҷангвари вазни сабук UFC Лоик Раджабов интервю дод ва оиди Ракиб, оиди Шартнома бо UFC фикрашро баён кард ва ҳамчунин ба мухлисони худ муроҷиат кард. Дар ин навор мо суханҳои Лоиқро тарҷума карда пешкаши шумо мекунем. Шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. Ростига ма то ҳозир номи Ракибро хуб азёд кардагӣ нестам. Ма танҳо як маротиба ӯро тамошо кардам, тамошо кардам ва барои худ хулоса баровардам, ки чӣ гуна Ракиб аст. Баъд аз пушти тамринҳои худ шудам. Албатта, агар ки имконият пайдо шавад, ман муҳорибаро фавран ба анҷом мерасонам. Лекин аз сабабе ки барои ман ғалаба муҳимтар аст, ман кӯшиш мекунам ки ғолиб шавам. Аммо ман дар малакаҳои худ яроқе дорам, ки Ракибро фавран шикаст дода метавонам. Ва агар ки чунин имконият пайдо шавад, пас албатта ки ман ин корро мекунам. Лекин ҳама чиз аз муҳориба вобаста аст. Аз оне ки чӣ гуна ман худро ҳис мекунам, чӣ гуна ман худро барқарор мекунам. Ин чизҳо муҳиманд. Ман намехоҳам ки зуд ҳамла кунам. Вақте ҳис мекунам ки ҳоло худро барқарор кардагӣ нестам, гуфтааст Лоиқ. ҳамчунин Раҷабов оиди Шартнома бо UFC фикрашро баён кард. Бо UFC Шартнома барои 4 муҳориба доштем ва ин охирон муҳорибаи ман аз рӯи Шартнома аст. Мо хостем ки Шартномаи нав кунем, лекин намояндагони UFC гуфтанд ки ин муҳорибаро гузарон, баъд Шартномаро иваз мекунем. Ма грин-картаи амрикоӣ дорам ва ин ба монанди вид на жительство аст. Ма оиди паспорти амрикоӣ фикр кардагӣ нестам. Лекин аз сабабе ки визаи амрикоиро гирифтан душвор аст, ма барои грин-карта супоридам ва бурд кардам ва акнун ма грин-картаи амрикоӣ дорам, ки 10 сол муҳлат дорад, гуфтааст Раҷабов. Боз ба Лоиқ савол доданд, ки агар Хабиб Нурмагомедов худи ҳозир ба муҳорибаҳо баргардад, оё ба ӯ муҳорибаи унвонӣ медиҳанд ё не? Ва биёд мебинем, ки Лоиқ чӣ ҷавоб дод. ин чизро Дана Вайт медонад ва аз сабабе ки Дана Вайт ҷангҳои хайпӣ ва серфурӯшро дӯст медорад, фикр мекунам, ки бале медоданд. Боз Хабиб ҷангвари бебохт аст ва ҳамчун чемпион аз ҷангҳо рафт. Ман матчмекер нестам, лекин Дана Вайт одами пулдӯстдор аст. Аз ҳамин сабаб фикр мекунам, ки ба осонӣ дар вазни 77 килограмм низ ба Хабиб муҳорибаи унвонӣ медоданд, гуфтааст Раҷабов. Ва дӯстон, дар охир Лоиқ ба мухлисони худ муроҷиат карда чунин суханҳо гуфт. ман медонам, ки мухлисони мо яке аз беҳтаринҳо дар ҷаҳонанд ва ин чизро дар постҳои ман дар постҳои UFC дида мешавад. ман ба онҳо гуфтанам, ки бо кӯмаки худованд иншааллоҳ ман ғолиб шуда онҳоро шод мегардонам. ташаккур ба онҳо, ки моро мухлисӣ ва дастгирӣ мекунанд. ин хеле муҳим аст, чунки ҳамин гуна ту аллакай аз дигарон фарқ мекунӣ. бисёриҳо мебинанд ва мегӯянд, ки ин кист, ки ин қадар одамон ӯро дастгирӣ карда истодаанд. ин чиз хеле муҳим аст ва ба мо илҳом мебахшад. барои ҳамин ба ҳамаи онҳо ташаккур гуфтан мехоҳам. албатта ҳастанд баъзе нафарое, ки аз ту ҳар гуна чиз талаб мекунанд. ин корро кун, ин гуна бояд мекардӣ. доимо ягон чиз талаб мекунанд. аммо онҳо намедонанд ва намепурсанд, ки ту дар чӣ вазъиятӣ, ту чӣ проблема дорӣ. танҳо талаб мекунанд тамом. боз ҳастанд бародароне, ки бо суханҳо, бо кӯмак моро дастгирӣ мекунанд ва ба онҳо низ миннатдории худро расондан мехоҳам. иншааллоҳ чизе, ки аз ман вобаста аст, ман мекунам. ман хуб тамрин кардам. ман доимо сидқан омода мешавам. ман ягон вақт худамро фиреб намедиҳам ва доимо сахт тамрин мекунам. дар октагон чӣ гап мешавад, ман намедонам, аммо дар омодагиҳо чизе, ки аз ман талаб мешавад, ман ҳамаи корро 100% мекунам. ин гуна нест, ки ман дар ягон ҷо тамбалӣ кунам ё ин ки ба ягон кас нишон диҳам, ки тамрин карда истодам ва баъд дар тоқагӣ бекор шинам. чунин ҷангварон ҳастанд, лекин ман баръакс бисёртар тамрин мекунам. вақте ки худам танҳо мемонам, худро маҷбур мекунам, ки ба кӯҳҳо барои давидан равам. ҳама чизе, ки аз ман вобаста аст, ман мекунам, аммо чизе, ки дар тақдир аст, ҳамон мешавад. лекин ман ҷисман ва рӯҳан тайёрам, ки дар ин ҷанг ғолиб шавам, гуфтааст Лоиқ. ва дӯстон, хотиррасон мекунам, ки муҳорибаи Лоиқ Раҷабов зидди Трей Огден шаби 20 ба 21 июл дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад ва мо ба ӯ барор ва ғалабаи дурахшон орзумандем. дӯстон, биёед якҷоя Лоиқ Раҷабовро дастгирӣ мекунем, чунки дӯстон, дастгирии мо ба варзигарони тоҷик муҳим аст ва ба онҳо илҳом мебахшад. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед, то боздид хонободу сарбаланд бошед.